Салом, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро таи 15 дақиқаи дигар тақдими шумо месозем. Абдулло Ашуров ҳастам ҳамроҳатон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз, ҷумъа 24 июл. Раиси Бонки Миллии Тоҷикистон пешниҳод дорад амонатгузорони бонкҳои касодшуда ба ҷои пул амволи бонкро бигиранд. Муштариён розӣ нестанд. Биное ки раёсати ҳизби коммунист ва ҳукумати Тоҷикистон дар он ҷойгир буд, аз байн меравад. Сарнавишти пули 100 сомонӣ, ки акси бино рӯи он аст, чӣ мешавад? 100 сома буда наметавонад бо сурати дигар. Агар 100 сома бошад, ҳамин сурат боқӣ монданаш дар кор, ҳамчун чизи таърихии. Ҷавонони ситезаҷӯй худро ҳомии миллат номида, бо роҳи таҳдид мехоҳанд аз мулоқоти хонумҳои қирғиз бо хориҷиён пешгирӣ кунанд. Ҷавонони мо набояд ором ба он назар кунанд, ки духтарони қирғиз дар Москав бо мардони қавмҳои дигар вомехӯранд. Ҷамолиддин Абдуллозода, вазири тандурустӣ, имрӯз дар шаҳри Душанбе гуфт, дар Тоҷикистон ягон табибе, ки ба муолиҷаи беморони COVID-19 машғул буд, нафавтидааст. Вазир афзуд, табибон ҳам мисли дигарон эҳтимол дар хонаву кӯча сироят ёфтанд. Аммо дар вилояти Суғд, баръакси гуфтаҳои вазир, фавти духтурон ҳангоми муолиҷаи беморони COVID-19-ро эътироф мекунанд ва исми онҳоро барои ҷоизагирӣ дар рӯзи касбии духтурон ба раисҷумҳур пешниҳод доранд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорам Амриддин Олимов. Беш аз 100 табиб ва кормандони бахши тандурустии вилояти Суғд, ки дар бемористонҳо бо вируси COVID-19 даст ба гиребон буданд, ба гирифтани мукофотҳои давлатӣ пешбарӣ шуданд. Байни онҳо табибоне ҳам ҳастанд, ки замони иҷрои кор дар беморхонаҳо ба ин беморӣ гирифтор шудаву ҷон бохтанд. Қарор аст, табибон дар рӯзи касбии худ мукофотро аз дасти раиси ҷумҳур бигиранд. Ба гуфтаи мақомот, дар Суғд се табиб аз бемории COVID-19 фавтидааст. Дар вилояти Суғд бошад, 1938 нафар сироятёфта ба қайд гирифта шудаанд, 31 нафар айни замон дар муолиҷа қарор доранд ва 1891 нафар шифо ёфтанд, 16 нафар фавтиданд. Аз тамоми соҳаҳо фавт шуд, аз соҳаҳои маориф ва инчунин аз соҳаи тандурустӣ ҳам низ фавтҳо шуд, ки мо аз инҳо се нафар ба қайди расмӣ гирифта шуданд, ки ин тасдиқ шудагӣ умуман дар вилояти Суғд. Ва чӣ хеле ки устод қайд кардан, ҳамаи онҳо қадрдонӣ карда мешаванд. Фаррух Мақсудзода мегӯяд, вилояти Суғд бо талафоти кам аз мавҷи аввали ин вабо берун омад, вале дар феҳристи ғайрирасмии қурбониёни эҳтимолии коронавирус ва илтиҳоби шуш шумораи табибон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бештар аз омори расмӣ аст. Тоҷикистон гирифтор шудани шаҳрвандонаш ба COVID-19-ро 30 апрел эълон ва дар кишвар карантини нарм ҷорӣ кард. Аз муфлис эълон шудани Тоҷпромбонк ва Фононбонк дар Тоҷикистон 5 сол гузашт. Қарор буд, амволи ин ду бонк давоми 2 сол тарака шуда, пули амонатгузорон бозгардонида шавад. Аммо ин раванд то кунун тӯл кашид ва амонатгузорон ҳанӯз дар талоши ба даст овардани пуле ҳастанд, ки солҳо ба заҳмат ҷамъ карда, дар ин бонкҳо амонат гузошта буданд. Мақомот сабаби ин таъхирро чӣ гуна шарҳ медиҳанд? Муъмин Аҳмадӣ идома медиҳад. Мирзохуҷа Самадов давоми 5 соли охир талош дорад, маблағҳои дар Тоҷпромбонки муфлисшуда гузоштаашро баргардонад. Ӯ ба номи президент ва ҳам писари ӯ, шаҳрдори Душанбе, номаҳо навиштааст. Ҳамаи аризаҳои ӯ дар матбуот ҳам чоп шудааст. Баъди ҳар шикояташ ӯро ходимони шӯъбаи мубориза бо терроризм ва ҷиноятҳои Вазорати умури дохилӣ бозпурсӣ кардаанд. Худи президенти Тоҷикистон чандин бор аз шаҳрвандон даъват кардааст, ки ба бонкҳо ба хотири рушди ҷумҳурӣ, ба хотири кӯдакон ва таҳсилу зиндагии шоистаи онҳо амонатгузорӣ кунем. Ман ба президент бовар карда, ба ин кор рафтам. Ҳамаи сармояҳои ҷамъкардаи волидонро фурӯхта, ба Тоҷпромбонк гузоштам. Самадов мегӯяд, ки ба бонк тахминан 2 миллион сомонӣ пасандоз гузошт. Ин тахминан 200 000 доллар аст. Ҳоло ҳар моҳ ба дасташ 200-300 сомонӣ ва ё 20-30 доллар медиҳанд. Гаҳ-гоҳе масъулини барҳамдиҳии Тоҷпромбонк ба ӯ пешниҳод мекунанд, ки ба ҷои пул бахше аз моликияти бонкро бигирад. Масалан, манзиле, ки бар ивази пасандозаш пешниҳод мешавад, ду-се баробар гаронтар аз қимати бозор мебошад. Агар дар шаҳр қимати як метри мураббаи хона аз 350 то 500 доллар бошад, чаро ман бояд онро бо нархи аз ин баландтар бигирам? Раҳбари Бонки Миллӣ Самадовро дар дурӯғгӯӣ муттаҳам кард. Ин мақомдор гуфтааст, ки Самадов моҳе на камтар аз 1000 сомонӣ ва гоҳо то 2000 сомонӣ ва ё 100 то 200 доллар дарёфт мекунад. Раҳбари Бонки Миллӣ гуфт, ки агар Самадов пулҳои худро баргардониданӣ бошад, бигузор бо моликият бигирад. Онҳо намехоҳанд бар ивази пулҳояшон моликияте, ки мо пешниҳод мекунем, бигиранд. Чандин бор ба онҳо пешниҳод кардем, вале акнун онҳо бояд интизор шаванд, ки мо моликиятро ба фурӯш гузорем ва баъди он ин пулҳо ба дастшон дода шавад. Аз аввали сол ду бонки дучори мушкил дар Тоҷикистон ба муштариёнашон тахминан 2,5 миллион доллар маблағҳоро баргардонидаанд. Ин пул дар назари аввал хеле калон аст, вале бо дар назардошти ин ки то ноябри соли гузашта танҳо як Тоҷпромбонк аз муштариёнаш тахминан 46 миллион доллар қарздор аст, ин маблағ хеле кам мебошад. Иртибот қатъ шуд, роҳҳо баста шуданд ва онҳо натавонистанд музокироти асосии худро ба итмом расонанд. Вақт нишон медиҳад, вале ин чиз наметавонад масъулияти бонкҳоро дар заминаи иҷрои ӯҳдадориҳои онҳо дар баробари амонатгузорон кам кунад. Агар ду бонки азим то ҷое ӯҳдадориҳои худро иҷро мекунанд, Самадов ба ин назар аст, ки бисёр амонатгузорони Тоҷпромбонк ноумед шуданд ва дигар аз пайи талоши бозгардонии амонатҳои худ нестанд. Тахриби собиқ бинои марказии ҳизби коммунист ва ҳукумати Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе нигаронии қисме аз корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овард. Сокинон дар Душанбе мегӯянд, ин бино шоҳиди таърихи нимасраи Тоҷикистон аст ва набояд барканда шавад. Мақомот ният доранд дар ҷои он бинои нави ҳукуматро созанд. Назари ҷонибдорон ва мухолифони тахриби ин биноро Барот Юсуфӣ шунид ва ин гузоришро таҳия кард, ки ҳоло онро бо ҳам мебинем. Ин бинои маъруф бо номҳои Сека ва қасри президент баъди чанд муддате барои ҳамешагӣ аз байн хоҳад рафт. Ҷараёни тахриби он шурӯъ шудааст ва дар ҷои он бинои муосири баландтабақаи ҳукумат қомат хоҳад афрохт. Акси ин бино, ки тасмимҳои ҳукумати Тоҷикистон бештар аз 60 сол он ҷо гирифта мешуд, ба ҷуз аз рӯи саҳфаи китобу наворҳо рӯи пулҳои коғазии садсомониро зеб медиҳад. Пас аз тахриби бино сарнавишти пулҳои садсомонӣ бо акси қасри президент чӣ мешавад? Бонки Миллӣ ҳанӯз дар ин маврид нақшаи мушаххасе надорад ва мунтазири дастури ҳукумат аст. Мо онро бо таҷдид назар мекунем. Агар роҳбарияти ҳукумат лозим шуморанд, ки бинои нав, намунаи бинои нав дар пулҳои миллӣ акс ёбанд, мо онро иҷро мекунем, ягон проблема нест. Муаррихон мегӯянд, замони шӯравӣ бинои Сека пас аз муҷассамаи Владимир Ленин дар феҳристи ёдгориҳои таърихие, ки аз тарафи давлат ҳимоят мешуд, дар ҷои дуввум қарор дошт. Дар маркаҳои ҷашнии 80-солагии Душанбе низ бинои қасри президент акс шуда ва дар тамоми дунё ҳамчун ёдгории таърихӣ паҳн шудааст. Теперь эти банкноты станут на вес золота. Акнун банкнотҳои садсомонӣ ба тилло баробар мешаванд. Барои он ки вақте биноро тахриб мекунанд, бино нест, вале аксаш дар бонкнотҳо боқӣ мемонад. Акнун ин моли нодири коллексионӣ мешавад. Акнун бисёре аз сайёҳон ба ҷамъоварии он шурӯъ мекунанд. Муаррихон бинои тахрибшавандаи қасри президентро макони интиқоли ҳукуматҳои Тоҷикистон меноманд. Ба қавли онҳо, сиёсатмадорони саршиноси дунё ва шахсиятҳои маъруфи замон меҳмони ин бино будаанд. Қарорҳои тақдирсоз барои рушди Тоҷикистон маҳз дар ҳамин бино гирифта шудааст ва ба ҳамин хотир акси ин ҳунари меъморӣ дар пули миллӣ ҳам ҷой гирифтааст. Аз биное, ки қадамҳои нахустини президентии Раҳмонов дар вай ба амал омадааст ва мушкилтарин рӯзҳояшро дар он гузарондааст, имрӯз вайрон мешавад, сухан аз ин бошад, пас фикри ман аст, ки шояд садсома аз байн равад. Худи садсома аз байн рафтанаш дар кор, агар сурати ин бино нодаркор шавад. Мумкин ба ҷои вай 150 сома созанд, мумкин ба ҷои вай 75 сома созанд, вале садсома буда наметавонад бо сурати дигар. Агар садсома бошад, ҳамин сурат боқӣ монданаш дар кор, ҳамчун чизи таърихие, ки ин пул ба ҳамин сурат ба вуҷуд омад. Дар феҳристи китоби осори меъмории шаҳри Душанбе бинои қасри президентӣ дар мақоми аввал қарор дорад. Ин бино дар соли 1957 бо тарҳи Стефан Анисимови меъмор бунёд шуда, қароргоҳи ҳизби коммунисти вақти Тоҷикистон буд. Ҳамчунин акси чанд меъмории дигари таърихӣ, аз ҷумла бинои парлумон, дар пули коғазии сесомонӣ ҷой ёфтааст, ки дар асоси нақшаи бозсохти шаҳри Душанбе эҳтимоли хароб шудани он низ вуҷуд дорад. Мақомоти милиса дар шаҳри Душанбе аз боздошти 4 ҷавонзан хабар доданд, ки шабона пас аз баромадан аз тарабхона дар ҳолати мастӣ дар маҳзари ом якдигарро дашному таҳқир ва лату кӯб намуданд. Тафтишот рафтори ҷавонзанонро майдаавбошӣ арзёбӣ кард ва додгоҳ 3 нафари онҳоро ба хотири фарзанди ноболиғ доштан 580 сомонӣ ҷарима баста ва якеи дигарро ба муҳлати 3 рӯз ҳабс намуд. Дар ҳамин ҳол дар Қирғизистон ва берун аз он гурӯҳҳои муташаккили ҷавонони қирғиз бисёриҳоро ба ташвиш овардааст, ки худро ҳомии ахлоқи занони муҳоҷири қирғиз номида, дар нисбати занони беҳимоят дастдарозӣ ва зӯровариро раво мебинанд. Фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ зидди ин гурӯҳ мубориза мебаранд, аммо чандон муваффақ нестанд ва дастдарозӣ ба ҳаёти шахсии духтарони қирғиз идома дорад. Гузориши телевизиони Настоящее времяро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад. Дар ин навор тахминан 20 ҷавони номаълуми қирғиз талош доранд таваҷҷӯҳи муҳоҷирони муқими Русияро ба масъалае, ки ба фикри онҳо муҳим аст, ҷалб кунанд. Ҷавонони мо набояд ором ба он назар кунанд, ки духтарони қирғиз дар Москав бо мардони қавмҳои дигар вомехӯранд. Ҷавонон дастур медиҳанд, ки мулоқотҳои хонумҳои қирғизро дар телефон ба навор гирифта паҳн кунанд. Агар хонуми қирғизро бо хориҷие дидед, зуд ӯро огаҳ кунед. Агар 2 дафъа ҳушдорро нодида гирифт, ӯро ҷазои ҷиддӣ медиҳем. Шояд он гоҳ фаҳманд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ тақозо шудааст, ки бар пояи қонун ин ҷавонҳоро ёфта барои даъватҳояшон ба зӯроварӣ ҷазо диҳанд. Зури ин қирқчораҳо фақат ба лату кӯби духтарони заиф мерасад. Оё наметавонед довталабона ба мубориза бо пандемия ҳамроҳ шавед? Ин бадбахтони маҳрум аз меҳру муҳаббати занонаро касе шинохт? Ин писарон дар чӣ бора фикр мекунанд? Кӣ онҳоро ба ин роҳ тела додааст? Ба худоед, шумо ҳам апаву хоҳар доред. Дар намояндагии Вазорати умури дохилии Қирғизистон дар Русия ҳам ба ин видео таваҷҷӯҳ карданд. Тафтиш шурӯъ шудааст ва дар мулоқот бо ҷамоаи муҳоҷирони қирғизи Москав шарҳ доданд, ки чунин амал ҷавобгарӣ дорад. Намояндагии Вазорати корҳои дохилии Қирғизистон дар Русия маълумотеро, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешавад, пайгирӣ дорад. Дар сурати дарёфти маълумоти берун аз чорчӯби қонун, дар якҷоягӣ бо ниҳодҳои ҳуқуқу тартиботи Русия чора андешида мешавад. Кистанд ҳамроҳонатон? Арманӣ, озарӣ, кӣ? Ҷавонони қирғиз борҳо хонумҳои қирғизро азият дода, ҳатто ба номусашон таҷовуз кардаанд. Ин ҷавонон худро ватандори қирғиз меноманд. Дар ҷомеа онҳоро миллатгаро ва ҷинспараст ё худ сексист унвон медиҳанд. То ҳол ягон нафари онҳо барои таъқибу таҳқири хонумҳои қирғиз ҷазо нагирифтааст. Соли равон ҳаводорони ин афкор намоишгоҳи ҳунари муосир дар Бишкекро халалдор карданд. Ба ин мардон намоишгоҳ писанд наомад. Онҳо 8 март гирдиҳамоии осоишта бахшида ба ҳамдилии занонро пароканда карданд. Он замон иштирокчиёни гирдиҳамоиро боздошт намуданд, вале кадоме аз ин ҷавони худсар ба ҷавобгарӣ кашида нашудааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯз. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org метавонед мутолиа кунед ва дар саҳифаи Озодӣ видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube бибинед. Рӯзҳои истироҳати хубе дошта бошед. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.